дар ҳаёт одаме ки ба варзиш машғул аст барои бад намеравад ҳеҷ вақт. Барои ҳамон ба ҷавонон гуфтанӣ ҳастам ки ба варзиш машғул шаванд, вақти холии худро беҳуда сарф накунанд дар ҳар ҷо рафта. Ман дар хотир дорам ки орзуи мо ҳамон буд ки бо Ахмедов Алишер як бор салом кунем. Ҳама вақт орзуи мо ҳамин буд. Он вақт мо дар дастаи мунтахаби миллӣ қарор надоштем. Албатта агар ман медонистам ки футбол то ҳамин дараҷа рушд меёбад, ман мумкин ки сухани фарзандамро намешкастам ва оро мумкин ки ба футбол медодам. У него немножко не получилось завоевать медаль, насколько я помню. От травмы никто не застрахован. Если бы не эта травма, а травма очень тяжелая, у него порвалось колено. бисёри варзишгаро аз дигар давлат ҳам омада пеш ман дастгирӣ карда мегуфтанд ки ту буриди ҳамин рақобатро барои ҳамун зиқ нашав, аммо хайр чихе мегӯянд ки то ҳамун дар зинақояи аввал наистӣ худатро чемпион ҳис намекунӣ. агар дар тору пут саропои вуҷуд ва буду набуди кас шӯълаи меҳр дар нисбати дӯстдории ватану меҳану миллат чун хун дар шаҳраги инсон ҳамвора шараён надошта бошаду дар қалб меҳри он туғён назанад, бо даҳан бо сухан ҳар ҳарфу каломи дигар ё болотар аз шоҳнома ки эҷодаш ногузир буд, ватансароиву ватандӯстдорӣ ҳеҷ қобили қабул набудааст ки онро дар озои таърих аълотар собит кардааст. бурун аз марзу буми тоҷикистони ҷоноҷон ба гоҳи ҳузури ду кас, яке президент ва дигари варзишгар, ҳамвора ливои пурҷилои мо танин меандозад пешорӯи чашми ҷумла мардумони даҳр ки ҳамон дам аз ифтихор дар пираҳани хеш ҷо нахоҳем дошт ва оне ки аз сари сидқу сафо ва меҳру вафо ба мардуми хеш инро мехоҳад, парвардигор ҳам ҳаргиз бандаашро ноумед намекардааст. намоиши имрӯза ҳам пиромони оне қисса мекунад ки бо шарофаташ на як бору 10 бор балки бешумор суруди миллӣ садо додаву ливои тоҷикон дурахшанда ҷилва намудааст. алишер 12 майи соли 1995 дар душанбе дидааш дунёро дидааст. дар аҳди бачагӣ алишер ба ҷиҳати завқу ҳавас бештар ба бозии футбол майлу мароғ дошту бо ҷураҳош дар майдончаи пеши хонашон машғули даву тоз дунболи тӯб буд, аммо дар ҳамин асно падараш чун ба мушоҳида дод ки фарзандаш фурсатҳои зиёди умрро бидуни манфиат гузора мекунад, пешниҳоди хубе барош кард. гирифтан маро аз даст, гуфтанд ки рафтем туро бо намуди теквандо шинос мекунам, лекин ман мехостам ки ба футбол машғул шавам. ман мехостам унчен мисли Роналдо, Бекхэм, Роберто Карлос мисли ҳамоно футбол бозӣ кунам, аммо падарам маро ба федератсияи миллии теквандо бурдану ва бо президенти федератсия маро шинос карданд ки Мирсаиди Яхёев ҳастанд. маро бурдам, мусобиқа тамошо кардем. унчен мусобиқаи ҷумҳуриявӣ баргузор гашта буд. дар он ҷо Шаҳоб Баҳромов ва Далер Сайфиддинов ки варзишгарои бениҳоят машҳури ҷумҳурӣ буданд, баромад карданд ва ман онҳоро дида як ҳавас пайдо кардам ва ба ин намуди теквандо машғул шудам. баъди як ҳафтаи машқи ман дигар намехостам ба футбол машғул шавам. ба ман ин намуди варзиш бениҳоят махбуб шуд. рустам юлдошев бо падари алишер аз авдоғоти ҷавонӣ риштаи дӯстӣ доштанду бо ҳам бозии футбол мекарданд. қаробати танготанги ӯву Файюздин Аҳмадов боис бар он шуд ки алишер ба таеквондо омад ва тамринҳоро дар ин ҷода идома бахшид. Я, насколько помню, Алишер, отец Акей Файёз, он его отдал в футбол. Он там немножко позанимался, и потом он говорит, давайте я его на тэквондо отведу. Это вот как бы история. И он привел Алишера на тэквондо. Алишеру очень понравилось. Футболро дӯст медоштам. Ин хислат ба Алишерам тааллуқ дошт. ӯ дар мактаб, дар назди ҳавлии хонагӣ бо ҳамрафиқонаш, ҳамсолонаш фақат бо тӯб машғул буд, футбол боз менамуд. заҳмату меҳри падарӣ мегӯянд. падарам маро бениҳоят хуб тарбия карданд ва баъд аз ки ман
баъди соати машқин ба хона меомадам. бо дар хона 2-3 соати дига бо ҳамроҳи падарам машқ мекардем ва ин сабаб шуд ки ман дар чемпионатҳои шаҳрӣ ва ҷумҳурӣ аллакай ғолибиятро ба даст овардана сар кардам. ҳамин буд қиссаи ба таеквондо ИТФ пайвастани Алишер ки дигар дар фосилаи хеле кӯтаҳи вақт аз футбол дасту дил шусту ба абад онро ба гӯшаи хаёлҳош ҳатто дар зеботарин ангораҳош тоза кард. Алишери Наврасу Наврӯставу шаҳидои таеквондоро дигар ҳеҷ чиз сари роҳ намешуду. Ягон садумония ҳам ӯро аз саргаи пайраҳаи паймудаи пешааш ки баҳри расидан ба армонҳои дилаш буд канор наметавонист кард. бо ҳамин шева машқу тамринҳо идома мекарданд. дар толори таеквондо ки ҳамвора ва ҳамеша Алишер ширкат дошт дар як қатор маъракаҳо. аз аввал якум мусобиқаи ман соли 2002 буд ки дар он ҷо ман 7 сола будам ва ҷои аввалро ишғол намудам. ин якум ғолибияти медали тиллои ман буд ки ман ба даст овардам. Особенно папа его постоянно с ним тренировался, постоянно его гонял, как бы. И он с детства он начал завоевывать как бы первые места, высокие места. А сам я Алишера начал уже тренировать с 2008 года, когда мы уже готовились на чемпионат Азии, чемпионат мира. И вот так и дальше у нас пошла подготовка. Падарам кассетҳоя мегиранд, мо тамошо мекунем дар хона, баъд ҳамун ягон кал, ягон чира аз ёд мекунем. алишерро шафоату шарофати қиблагоҳаш расида ки ҳамвора баҳри дастгирии ҷигаргӯшааш дар ҳар шароите омода буду ҳар чӣ ки мехост ҳамонаш мекард. сар аз соли 2005 ки Алишер дар доди 10-солагӣ қарор дошт, ҳунарашро берун аз марзу буми меҳан бурду нишон дод ва он ҳам шаҳри Исиққули Қирғизистон буду мақому мартабаи маърака мусобиқаи байналмилалӣ. Алишер дар нахустин майдондориҳояш бо ҳамтоёни хориҷии худ ҷои аввалро ишғол намуд. дар идома соли 2006 кишвари Ӯзбекистон мизбони мусобиқаи риштаи таеквондо буду қаҳрамони мо соҳиби зинаи дуюм гардид. соли 2007 боз ҳам шаҳри барош ошнои Исиққул мизбони маъракаи фароққоравӣ интихоб шуд ва ӯ зинаи якумро ба номаш ихтисос дод. ин ҳама чӣ ки Алишер соли 2008 ба ҳайси хурдтарин таеквондочӣ дар ҳайати мунтахаби мамлакат ки ҳамагӣ 13 сол дошт ҳаққи иштирок дар чемпионати ҷаҳонро пайдо намуд. тибқи ақоиди ҷории ин риштаи варзиш синни 13 сола ҳуқуқи иштирок дар ҳамчун маъракаи дунёиро надорад, аммо Алишер дар навъи тилли ки аз машқҳои намоишӣ таркиб ёфтааст сафар кард ба шаҳри Тошканди Ӯзбекистон. ва дар он ҷо ман иштирок карда ба як қадами дига мон ки ба давраи нимниҳоӣ равтам, аммо бохтам. Алишер ки дар чемпионати ҷаҳон то ба дин суд таҷрибаи кофӣ надошт, аз идомаи рақобатҳо бенасиб монд, вале баъди бозгашт ба меҳан ба соате аз машқу тамрин қафо назаду баҳри беҳу болотар бурдани ҳунару истеъдод ва сайқал бахшидани қувваву тавонаш ҳамвора дар толори тамрин арақ мерезонд то даме ки соли 2010 фаро расид. соли 2010 барои қаҳрамони қиссаи мо басо муҳиму хотирмон будааст, чаро ки ӯ дар оғози мавсим дар шаҳри Алматои Қазоқистон унвони қаҳрамонии мутлақи Осиёро моли ҳалоли худ кард. алмато дар мусобиқоти Осиё манам ширкат намуда будам ҳамчун мухлис. Алишер дар он ҷо дар ҳақиқат қаҳрамони мутлақи Осиё шуд. ин моҳи апрел буд. моҳи август дар чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Минск оид ба таеквондо иштирок намуда дар он ҷо сазовори ҷои дуюм шуда буд. ман мехоҳам ки чемпиони ҷаҳон шавам, рекордҳои ҳамаро занам ва обрӯи тоҷикистонро баланд.
ҳамон солу ҳамон бахту тӯлаи буланд алишерро дасти сабзи орзуҳо буданду армонҳояшро дар майдонҳои мухталифи ҷаҳонӣ рехт. аз ҷумла шаҳри мински беларусия арсаи байналмилалии қаҳрамонии ҷаҳон буду алишер мақоми дуюмро ишғол намуд. дар идома шаҳри белгради сербия низ макони баргузории қаҳрамонии ҷаҳон дар риштаи кикбоксинг буду. ширкатдори он як ида варзишкорони муқтадири олам, мин ҷумла алишер аҳмадов ҳам. қаҳрамони мо дар ин арса арзанда ҳунарнамоӣ намуда миёни наврасон унвони қаҳрамониро тори сар бардошту бар мақому мартабаи аввал нишаст. Когда он в Минске участвовал, тогда у него уже была совсем другая подготовка. И вот в 2010 году у него в этом же году на чемпионате мира по ВАКу, когда мы только вошли в ВАКу, он единственный и первый самый, который стал чемпионом мира по кикбоксингу по версии ВАКу. На чемпионате мира в Минске он завоевал серебро. Его там тоже подсудили, можно сказать. Он дрался с белорусом, с хозяевом этого турнира. Поэтому я не могу сказать, что этот турнир для него был провалом. Он выиграл этот турнир, и у него после этого все пошло. ниҳояту ниҳоят соли 2012 дар тақвими солшумории мелодӣ падид омад. поинтар хидмататон арз мекунам ки чаро ниҳояту ниҳоят гуфтам. ҳоло бошад чанд дастмозаи арзандаи алишерро дар зарфи ҳамон сол зикр мекунам. қаҳрамонии осиё байни наврасон дар пойтахти азизамон шаҳри душанбе унвони қаҳрамонӣ. қаҳрамони ҷаҳон байни наврасон дар риштаи кикбоксинг дар пойтахти словакия шаҳри братислава. инак шаҳри талии кишвари эстония макону мизбони баргузории маъракаи муҳташами фародунёӣ, саҳеҳтараш чемпионати ҷаҳон дар риштаи теквондо ИТФ миёни наврасон интихоб гардида буду. ширкатдори он як қатор кишварҳои ба ҷиҳати мартаба кабир. алишер аҳмадов ба ҳайси як теквондочии муқтадиру таҷрибасудаи бешумори ҳамин майдонҳои гетӣ ширкат намуд. медали хотиравӣ ки ман то охири умр мумкин ки монад, ин соли 2012 буд ки дар он ҷо ман сазовори ҷои дуюм шудам дар ин мусобиқа. аммо асли воқеаву ҳодисаи рухдода дар фаросуи қора тамоман ба шеваву рангу реви дигар буд. алишер бо сарафканда кардани 4 ҳамтои хиш роҳ ба марҳилаи ниҳоӣ пайдо карду бо теквондочии рус андари майдони набард омад. рақобати дуи онҳо мушаддаду пуршиддат ҷараён гирифта, қувваҳои ҳарду ҷониб мутаносибан баробар буданд. вале баъд аз анҷомшавии рақобат дар таблои ҳисоб 2-1 ба фоидаи ман буд ки ман аз хурсандӣ намедонистам дигар чӣ кор кунам. ман хурсанд шудам ки ман чемпиони ҷаҳон шудам. лек хурсандиву шодмониҳои алишер ба ҷиҳати он ки худро қаҳрамони ҷаҳон хонд ботил баромаданд, чаро ки ӯро аз симати қаҳрамонӣ барканор карданд ва ин кори дасти довари марказӣ буду амали ӯ дар ғояти бадхоҳиву пастнигариву фурӯмоягӣ дар қибали варзишкарони тоҷик аз вуҷуди нопокаш падид омад. алишери қаҳрамони ҷаҳонро дигарбора баҳри тамдиди рақобат ба майдон хонданд. алишер худаш ҳам ҳеҷ дарку фаҳм надошт ки ба ҷурме кадом гуноҳаш ӯро ба огоҳии навбатӣ ё сарзаниши бидуни мантиқ раво диданд. қаблтар аз ин дар табло ҳисоб 2-1 бар манфиати алишер дард шуда буд. бе ҳичи мо намедонем, дар қоида навистагӣ нест ки барои чӣ ҳамин огоҳиро дод. вале дар теквондо як қоида аст ки агар 3 огоҳӣ гирӣ як ҳолатро мегиранд ва ман аллакай 6-ум огоҳиим буд ки ҳамин аллакай 2 холамро гирифтанд ва дар таблои ҳисоб алиш шуд. 2-1 ба фоидаи варзишгари Русия шуд. далер тюраев ба сифати як мураббии соҳибтаҷриба дар он мусобиқа ҳузур дошту рафти муҳорибаҳои бачаҳои мунтахабро назора мекард, вале пештару бештар аз ҳама ба ҳолати равонии ӯ
ҳодисае бо Алишер рухдода таъсир гузошта буд. Финал выиграл, и просто уже мы от радости, он снял шлем, он снял руки, с перчатки он снял все, и рефери заставил его одеть и шлем, и перчатки. Никогда такого не было. Он одел, он взял рефер, вот именно этот рефер всегда вот третий раз, он на Сабине Тюряеве, на мне и на Алишера, он вот так, как можно сказать, оторвался, да. файюзиддин аҳмадов падари Алишер шоҳиди зиндаи ҳаводиси мазкур асту аз рафти баргузории чорабинии мазкур ҳама чизро хеле хуб бар ёд дорад, чун пеши чашми ӯ фарзандаш ба ноҳаққии ноҷавонмардонаи доварон дучор омад. ҳисоб 2-1 ба фоидаи Алишер фарзанди ман буд. лекин чӣ хеле мешавад, ҳамун дар муддати 35-40 сония ба Алишер яку якбора 3 огоҳӣ медиҳад довар ва ҳангоми додани баъди гонг дар табло ҳисоб 2-1 ба фоидаи Алишер буд. Алишер аз хурсандӣ худашро ба татами партофт, ҳама ӯро уже аллакай табрик мекарданд. варзишгаре ки бо ӯ ман худ низ муҳориба кардаам, яъне фамилия ва ному насаби он варзишгар Таҳир Мамедов буд аз Федератсияи Россия, вале аз тарафҳои Кавказ мебошад он варзишгар. хеле ҳам варзишгари пуртаҷриба аст, хеле ҳам варзишгари гӯем ки арзанда барои бо Алишер баромад кардан аст. дар он ҷо дар даври финалӣ бо ҳамон варзишгари Федератсияи Россия Таҳир Мамедов муҳорибаро оғоз намуда буд ва дар он ҷо як коре шуд ки аз ин кор ягон варзишгар ҳеҷ гоҳ дар канор нест. рустам юлдошев ба сифати котиби матбуотии федератсия тӯли 25 сол аст ки фаъолият дорад. ӯ мусобиқаву ҳунарнамоии ҳайати мунтахабро тариқи чашми дурбинаш рӯи навор меорад. рустам низ дар шаҳри Талли қарор дошт ва рақобатҳои Алишерро ба лента сабт мекарду аз ин ноҳаққӣ хеле итобзада буд. Камера снимает все, и я смотрю на табло, вот табло рядом, и там осталось несколько секунд на табло, и счет уже в нашу пользу, и я уже вот радуюсь, все, и все, гонг на табло, счет в нашу пользу, все, мы радуются наши спортсмены, мы как болели. Кончился этот русский такой обиженный, все, уже должны были руку поднять. В этот момент он Алишеру говорит: одень перчатки, одень шлем, хотя до этого никогда никому такого не было. Ну все, и уже бой кончился, все, ребята снимают, потому что, чтобы красиво было для фото, для видео, шлем снимает. Счет был 2-1 в нашу пользу, стал 2-1 в пользу русского. Русские даже обалдели. Как так? Почему? довар варзишгаронро боз ба назди майдон даъват менамояд ва дар ҳамон ҷо ҳам ба Алишер, ҳам ба рақиби ӯ аз Русия огоҳӣ медиҳад. огоҳии рақиби Алишер 4 буд, аз они Алишер бошад 6 ва хоҳӣ нахоҳӣ як холи Алишерро кам мекунанд ва ҳамин тавр мешавад ки ҳисоб 2-1 ба фоидаи рақиби ӯ мешавад. ҳамин тариқ тибқи хулосаи довари марказӣ Алишер аз мақому унвони қаҳрамонӣ ва нишони тиллоӣ маҳрум гардиду пирӯзӣ ва медали заррин ба ҳарифи русаш дода шуд. Алишер бошад бар мақоми дуввум нишаст ва нишони нуқра насибаш гардид ки ҳама ин ғайричашмдошту дар қолаби ноҳаққии амиқ сурат гирифт. файюзиддин аҳмадов ҷамъи мураббиён ва роҳбарияти Федератсияи таеквондои ҷумҳурӣ алорағми ин ноҳаққӣ сокиту ором нанишастанду ба хулосае расиданд ки ба Федератсияи байналмилалии таеквондо бо нишони эътироз нома нигоранд. ҳангоми мо даъвои худро ба назди доварон пешниҳод кардем, онҳо муддати якчанд соат дида баромада буданд ва дар ҳамон ҷо гуфтанд ки мо қарори доваронро дигар кардан наметавонем. сипас ман ба назди сардовари мусобиқа омада ба он кас фаҳмондам, ҳамчун духтур, ҳамчун рӯҳшинос, гуфтам ки агар мусобиқот ҳамин хел шавад, шумоям бачаҳои ҷавонро мешиканедон
агар хоҳед ман ҳамчун духтур ман мегӯям ки дар ҳамин ҷо хатогии давар пурра мо нишон дода метавонем. ман мехостам ки аз минбар фароям, лекин тоҷикони худ ёру рафиқонам маро намондан ба чӣ намондан ки ӯ қатор шуда зинда ба зинда суруди миллии Тоҷикистонро сар кардан хондан ва ман истодам қатори ҳамонҳо хондам. Рости гап ман дар дилам буд ки ман буридагӣ будам рақиби урусамро, аммо дар зинапояи дуюм истодан ин ба ҳар ҳол қаҳрамон худатро ҳис намекунӣ. агар мағзи моҷаро ва масъалаи мазкур дар акси ҳол бар манфиати Алишер Аҳмадов ҳал намешуд, фақат худо медонист ки идомааш ба чӣ мепечид. номаи эътирозии ҷануби Тоҷикистон дар пуштибонӣ аз ҳунари Алишер ва нишони тиллоии ӯ тӯли 4 соат мавриди баҳсу баррасии даварони болоӣ қарор гирифту дар Фарҷом бо посухи мусбат хотима ёфт. акнун дар расид лаҳзаи шодӣ. соли 2013 шаҳри Софияи Булғористон чемпионати навбатии ҷаҳон миёни калонсолон. Алишер кунун миёни бузургсолон бояд ба майдони муҳорибаҳо падид ояд. тибқи ваъдаву ҳаллу фасли моҷарои соли 2012 қабл аз шурӯи мусобиқа ҳайати намояндагони таеквондо дар вазъияти тантанавию баёни ҳазорон арзу узру пӯзишу қабули иштибоҳ ба таеквондочии номии тоҷик Алишер Аҳмадов нишони тилло ва унвони қаҳрамонии ҷаҳони соли 2012-ро тақдим намуданд ки аз он лаҳза дар зеҳни шоҳидон хотираҳои рангин боқӣ мондааст. дар ин миён Алишер як занги телефониро қабл аз сафар ба София ҳеҷ фаромӯш намесозад. ман бо ҳамаи ҳуҷҷатҳоям тайёр кардагӣ вақте ки ба донишгоҳ рафсода будам, ба ман падарам занг мезанад, мегӯям ки Алишер бачаҷон, ман як хабари хуш дорам. ман намедонистам ин чӣ хабар, ман аз ёдам баромадагӣ буд аллакай. гуфтам ки ман як хабари хуш дорам, вале хона биё баъд мегӯм. ман тез ҳуҷҷатҳоя супорида рафтам ба хона ва вақте ки падарам ба ман гуфтам, ман боварӣ надоштам аввал ки ҳамхе аст. баъд вақте ки ман хондам ҳамин ҷавоби Федератсияи байналмилалиро, ҷавоби протестамро, рости гап камтар ашк аз чашмам рехт. дар ин асно метавон аз хушҳоливу бахту толеи буланди Алишер ворибачаи худодод ҳарфу каломи иброз дошт ки алорағми ҳама ҳасудону бадхоҳон агарчи дер омад, аммо ин ҳадя дар сурати шер омад ва ӯ қаҳрамони ҷаҳон шуд. ба вижа дар тактаки саҳфаҳои хотироти Алишер аз он ҳину ҳангом шодкомаҳои беш ҳаккокӣ шудаанд ки умре ба гӯшаи фаромӯшӣ нахоҳанд рафт. он давраҳо яъне ки чӣ хеле ки мегӯянд давраҳои пики акай Алишер буд. барои чӣ? барои он ки дар он давра ман дар хотир надорам ки баъд аз ягон мусобиқаи байналмилалӣ ҳангоме ки дастаи мунтахаб бармегашт гуфта бошанд ки Алишер бой дод. ягон бор хел намешуд. ҳама вақт меомаданд рекорди навро Алишер ба даст овард дар 3 сония. ҳатто рекорди ӯ 3 сония аст ки дар 3 сония муҳорибаро буридааст. рекорди навро Алишер соҳиб шуд. рекорди навро Алишер соҳиб шуд. кубокҳои навро Алишер соҳиб шуд. дар ҳамаи мусобиқаҳои республика дар он вақтҳо кубок МЛТ буд дар мо. дар он вақтҳо ман дар хотир дорам ки пеш аз мусобиқа Алишерро даъват мекардану бо кубок МЛТ ӯро сурат мегирифтан. пеш аз мусобиқа аллакай мо медидем ки чеҳраи ҳамин мусобиқа аллакай Алишер буд. Русские, узбеки, казахи, белорусы, болгары подходят и как от души. Ребята, поздравляю, ваша команда самая сильная. Поздравляют от души. Да, просто от души. И один русский как бы с приколом сказал, говорит, чемпионат еще не начался, а таджики уже всех выиграли, уже золотую медаль получили. А еще чемпионат не начал. Да, чемпионат должен завтра быть, да. А он сюда был там юниором, а это его первый год как взрослым. То есть как бы это тоже злую, может быть, шутку сыграло. Но его слова получились, да, этот чемпионат для нас был неудачный. Тогда они ему вернули чемпиона мира среди юниоров, потому что это был чемпион мира среди юниоров. Признали, когда это на пресс-конференции, они извинились, и это было на самом деле такое приятное ощущение. Во-первых, это то, что ты
все равно они вернули ему. Во-вторых, то, что они это сделали официально, и в-третьих, то, что это было впервые в истории, это заполнилось. дар назди ҳамаи доварон, ҳамаи аъзоёни тими қариби 70 давлат иштирок намуда буданд. Дар конгресс ба Алишер унвони қаҳрамони ҷаҳон доданд, медали тиллоӣ доданд ва дар ҳамонҷо бахшиш пурсиданд ки афсӯс ки чунин хатогиҳо дар теквондо ва дигар намудҳои варзиш роҳ доранд. соли 2013 Алишер дар чемпионати ҷаҳон миёни калонсолон дар риштаи теквондо ITF ки дар шаҳри Софияи Булғористон сурат гирифт, нишони биринҷиро марбути номаш сохт. дар идома арсаи қаҳрамонии ҷаҳон боз ҳам байни бузургсолон дар риштаи кикбоксинг доир гардид ки мизбонаш Анталияи Туркия буд. қаҳрамони қиссаи мо аз ин маърака низ бо нишони зарин баргашт ба меҳан. дар он ҷо ман сазовори медали тилло гаштам ва ин якумин медали тиллои ман байни калонсолон буд ва гӯем то ҳозир вақт ин охирон медали тиллои ман аст дар сатҳи ҷаҳонӣ. соли 2014 буд. маъракаи муҳташаме дар мақому мартаба ҷоми ҷаҳон оид ба теквондо ITF дар шаҳри Мински, Беларусия сурат гирифт. чун ҳамеша нишони тиллоии онро Алишер Аҳмадов дар вазни худаш соҳиб шуд. ҳамин тариқ қаҳрамони нуқли нақли мо солҳои 2015, 16, 17 ва 18 дар шаҳрҳои Пловдиви Булғористон, Дублини Ирландия, Мински Беларусия, Ишқободи Туркманистон, Бишкеки Қирғизистон ва чанде аз гирдугӯшаи ҷаҳон дар мусобиқаҳои мухталиф ширкат ва ҳунар намида нишонҳои нуқраву биринҷиро ба номаш ихтисос додааст. 4 карат қаҳрамони ҷаҳон аз теквондо ва кикбоксинг ҳамчун навраз буд ва соли 15-ум қаҳрамони ҷаҳон байни калонсолон сазовор шуд. соли 2019 чемпионати ҷаҳонро макону мизбон буд шаҳри Пловдиви Булғористон. Алишер ба қасди шикасти армону ҳавасҳои ансулаи дил ки дигарбора барз шавад бар мақоми қаҳрамонии ҷаҳон рахти сафар барбаст ба ин маъракаи муҳташам. ҳарчанд қувваву қудрату нерӯву тавон ва таҷрибаи кофӣ кардаашро истифода кард ба тамом, вале аз марҳилаи ниманиҳои шикаст хӯрд, чаро ки ҳамтояш тайквандочии андаку тасодуфӣ набуд. яке аз омилҳои дигари бохти Алишер осеби вазнини зонуяш будааст ки ба гоҳи майдондориш аз ҳамин маърака бардошт ва то ҳанӯз азияташ медиҳад ин дард. ман 10 кило вазни худро партофтам ки дар ҳамин мусобиқа иштирок намоям ва сазовори ҷои аввал гардам. ман вақте ки баромад кардам бо дарбозии ниманиҳоӣ бо рақибе аз ҷумҳурии Корея, ман дар вақти рақобат як осеби сахте аз тарафи зонуам дидам. барои мусобиқа 10 килограмм вазнашро бояд мепартофт. ҳангоми 10 килограмм вазнашро дар муддати кӯтоҳ партофтан дар мусобиқа аллакай устухонҳо, чӣ хел гӯем, устухонҳо аллакай беқувват шуда буданд ва хело ҳам ҷароҳати вазбинро аз сар гузаронд. ба ин нигоҳ накарда муҳорибаро давом дод. ба варзишгари хело ҳам пуртаҷрибаи дигар ӯ сар ба сар шуда буд дар давраи нимниҳоӣ ки аз ҷумҳурии Корея буд. баъд духтурон бо овози баланд мегуфт ки шумо бояд пои маро соз кунед, шумо бояд пои маро соз кунед, чунки мусобиқаро ӯ бояд ки мебурид, бурида истода буд, вале ҳамин ҷароҳат ки яъне бо забони русӣ разрив передняй крестообразной связки мегӯянд. ин ҷароҳати хело ҳам вазбин аст. ҳамин ҷароҳатро гирифт ва дар давраи нимниҳоӣ мағлуб шуд. Алишер феълан дар Федератсияи миллии теквондо ва кикбоксинг ба ҳайси мураббии ҳунару маҳорату таҷрибаи бардоштаашро ба насли навраси миллат мебахшад ва ҳама азаш умедҳои рангину боварии комил доранд. кӯдакони
аз 10 сола боло дарс медиҳам ва дар оянда ман худам мехоҳам ки мисли худам ё ки аз ман болотар як варзишгарои тайёр кунам ки дар чемпионатҳои ҷаҳон сазовори медали тилло гарданд. Дар дил олиам алам аст барояш ки ман охирон бор соли 2013 чемпиони ҷаҳон шуда будам ва ман мехоҳам ки ин натиҷаро бо як бор ба даст биёрам ва ҳозир кикбоксинге ки мо дар он ҷо машқ мекунем, кикбоксинг як орзуи дига дорам ки ҳамин кикбоксинг агар даро дар риштаи олимпӣ як медали олимпии дигарро ба даст биёрам.